دوستانی عزیزم اینا تماشا کنین خونه در چه سیتواتسی این خونه دا короче باید رسومکا بزنیم شه خدا خواسته باشه. نگاه کنین برادرای عزیز خانه هازی ایمول چه زرد کردگه خونه علاوی پیچکا خونه زمستونه نه پول مولش این طرف استیناش نه коробкаш данаки نداره نه طرفش مبل میشوه نه اینجا در بود айус маҳкам карги або яира видеои хунаро пафтагиам видеои хунаша инака бубинед ӯ тараф дар буд иҷа дар маҳкам ша иҷа мебел яқад мешава хунара шумо бубинед ки ози дар чи ситуатсия баъд ремонти мо чӣ хел мешава ина потолокаш ина антен ина разведка антен инҷа мешава ӯ заглушид мешава ӯшам заглушид мешава не выключатель даида инҷа мехамба коробка нав мешава баъд нав выключатель дигариам ин инҷа мехамба и печка аиҷа ин инҷа мешава ёзи уҷа мундагиай оянда иҷа мешава мақсад ки ина потолокаш ҳам краска мекунем тамом ози дар маслиҳатҳо ҳам хеле поли краска мешава деволи рисунка мешава бари боло мебел мешава краскаи пол айсар мешава ина ҷо ина подоконник надора подоконник мезанеш ина хеле ситуатсияш ина иш подоконник мезанемаш насиб боша хулоси гап ки ина хонаи навбатӣ буд хай давом навора тамошо кунем бо дар чи ситуатсия мешава бо мебинем не фанерора мумкин ки биканем гипсокардонаш бизанем агар кажала бошанд тамом вост бошанд нестан кажала бошанд мекунем давоми навора тамошо кунем антена би ба ҷо омадаги ахир овардагия ина рост датанаи сахт каги мо иш кардем анаи ташкоф мекунем мехамонем ба иҷара мебирем зинда бошем давоми навора тамошо кунем ами хона чӣ хел мешава боз мебинем хоб ки бошад дӯстони азиз инака чӣ хеле ки дидем ин иҷа печка буд ина ҷои печка ина иҷа шахмат задесем мо рисункаи шахматш мегӯем хулоса ина коркаш рафтаи хонаро диде зиб зард буд мақсад чӣ гап хабар дошт ина потолокша краска кардагем люстрша мондем дар рисунка задесем шпаклевка кардагем шукурит грунтовка баъдан рисунка ин тарафаш мебел мешава мебел дарои ролик болои айнаи река болош хеле дарои ҳушава ҳамаша мақсад ки мекунем барои он ка рисункаша то инҷара мезанем ана параша томироста пами ами 70 передел кашида буд электрики инаи разведка болода буд поён фуровардемаш инаи выключателам болода буд инҷа фуровардем ина коробкаро алиш кардем инаи ҳу наонҷа дая разведка буд уҷа разведкаи дига иҷа телевизор задагӣ буд инаира мо аиҷа овардем и дар буд вақтишда айус маҳкам кардем ҷа полка мешава дуруниш фанеда полка мешава барои истимси мондан инҷа антена гузарондагием симоша телевизор дар иҷа мешава истиш мебел дарои роликаки тораш дарбичаи ҳуи мешиданӣ хай давоми навора тамошо кунем ки бо мефаҳмем рисункаи мо чӣ хеле омадагиай баъд ами сохтани ами мебели моани мақсад баъди тамом мекунем нишонтон метаҳем хай мебелам имина закас намегирем дуруни корда мекунем баъд полмо краска мекунем истимси мекунем бо нишонтон метаҳем ина подоконникорам задагем и соҳиби хонада подлицо маъқулай мақсад ки не сеюм хонаша якам хеле зесем подлицо маъқул шад хоб давоми навора тамошо кунед иншааллоҳ ки маъқултон мешава ҳамин рисункани ина ҳамин мебелани дӯстони азиз чӣ хеле ки диден ҳамин хона дар чӣ ситуатсия буда мақсад ки ина обод карда рафтесем ремонт карда рафтесем потолока краскаи маслени люстр пюстр ҳама хафак пафак задагиай
бари боло да мебел мешава гуфтем рисунка шахматша задагем якам слой бежвиша задагем сияша да слой на дигим слой бежвира рафтем хостим давайн бо нишонтон бутам мақсад ки бо давом навора тамошо кунем дамо охири навор бо ҳастай ки ҳами хона чӣ хел мешава ҷа уже мебелай ҳама тайёра ҳама мақсад ки нол дар нол шудаги краскаи пол краскои откосу ҳама туғри шудагай тамошо кунем комеда инам хеле ремонт дар ним хеле хоно мақсад дар корай мехоҳад ки бикунад дар ҳамин номро муроҷиат кунем барои заказ иншоалло ки мешавад. баъд савол бисёртар дар ҳамин ватсап мешавад амора имконият бошад дар комментария кунем бо беҳтарин мешавад ба хотири ватсап да дер ҷавоб медиҳем баъд пир занг мезанем мо постоянно телефонда ҷавоб дода наметавонем. давоми навора тамошо ина хонаи навбати мо бародари азиз полни пеш дидем ки чӣ хел буд дар чӣ ҳолат буд мо ҳамира ина ремонт кардагем бародари азиз ҳозир як дар як ҳамаша нишон медиҳам фақат внимательно тамошо кунем нигоҳ кунем бародаро дар краска кардем наиҷада фанер буд кандем гипсокардон зем ина откос краскаи маслени уголоко задагем и печка дар навор дида бошем ина иҷада буд ина ҷоша бо албастр кем краска кем бо доғош мондасуна хулос дига паталока краска кардагем хафакош истодаги буд краскаш кардем пола як бор краска кардагем рисункаи шахмат задагем электрикира хамондагем падаколник задагем ина падаколникай мақсад ки соёхна ростки маъқул буд падлецо наброиго ҳам хел кардем ина ё фанери кажала пажала будан ҳамара кандем гипсокардон задагем ушани ишани баъд ини тарафда бародаро мебел кардагем ки фанер ина толизир да иҷа буд да идурун иҷа буд мо ина иҷада туғриш кардем ина иҷада ина ҷои разветка антен ҳамаш ҳаст хулос дига бародаро дӯстон тамошобинои ами канали секретои устуги баличко ина ремонти навбати мо буд ина шахмат дара намехона паталокш рисунка надора иҷа печкаи аловӣ ки дора барои он қадар ҳами и моишаира лабойхе гаранти метоне ки бишӯенш баъд уно тарафдан и дурунда онҷада дар буд ба ёдтон боша тамошо карда бошем навора дурунда дар буд мо онҷа 70 сантиметр исо омадем гирифтем мебелиш кардем ё роликакиян ё шӯян мақсад ки ҳозир як нишон метиҳем ё ина дурунашон хуб ки боша инаиш ролик хатият ина ҷои пишок ина поёнаш ана ҳозир ҷои дара нишонтон метиҳем дӯстони азиз мақсад ки ҳозир нишон натиҳем бо мегӯем ки нишон гӯтед нишон надодӣ нигоҳ кунед ина и ҷои дарай и ҷои дарай ина и ростиш перегородка кардагем и ростиш ҳамхи ҷои кӯпачоа иҷада сеф кардагем барои документ барои пул мул барои дигар чизҳо ина маҳкам мешавад хулоси гап ки ҳама 100% нафес чотки кардагем беҳтарин омадаги ина и тарафаш ина ҷои кӯпачоқ ина онҷа хоб ки боша иҷа 68тай 70 гирифтем 68 олди ҳозир ҳамиҷа гдета 65 мондаги размери кӯпача қатӣ ина ин буд навори навбати мо дар анами хона ина бозам мегӯм ки номрои дар болои экран мебинем кадомеда ки дар кор боша муроҷиат кунем иншоалло ки ҳал мекунем зиндаву саломат бошед наворҳоро паҳн кунед иншоалло ки беҳтарин корҳоро пешниҳоди шумо мекунем